инҷо деҳаи зебоманзари хироби ноҳияи балҷувон аст. деҳае ки дар домони кӯҳҳо ҷойгир буда бо табиати зебояш хеле муҳити дилкаш дорад. бо ташаббуси соҳибкорон ва ашхоси саховатпешаи ин диёр дар деҳа корҳои зиёди созандагиву бунёдкорӣ анҷом дода шудааст. дар маркази деҳ парчами давлатӣ қомат афрохта, мактабу дигар биноҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шудаанд, ки симои ин рӯсторо зеботар кардааст. мардуми ин диёри бостонӣ ҳамасола ҷашни байналмилалии наврӯзро бо шукӯҳу шомати хоса ва риояи суннату анъанаҳои ниёгон истиқбол мегиранд. сокинон аз субҳи барвақт бо шодиву сурур омодагии худро ба роҳ монда, ҳавливу кӯчаҳо ороста, дастархони наврӯзӣ бо нону намак, афсину ҳафшин, таомҳои миллӣ ва меваҳои рамзӣ зиннат дода шуда буданд, ки бино ба гуфти пирони деҳ истиқболи ҷашни наврӯз пайваста ҳамин гуна роҳандозӣ мешавад. чандин сари сол аз бобоҳомон ҳамин деҳада зиндагӣ мекунем. дар ҳамин деҳа ҳар сол наврӯзии ҳамин аҷамро пешвоз мегирем. имсол бигузорена бачаҳои ҷавонмардои ҳамин деҳамон ҳамашон мисол камари ҳиммат баста ҷашни наврӯзиро бо тантанаҳои хуби меҳнатӣ пешвоз гирифта истоданд. бигузор мардум хурсандона нону таомҳоро бихӯранду ба куштини миллӣ ки интихоб мешавад, касоне ки ба ҳунари куштингирӣ доранд, марҳамат ба давраи куштингирӣ иштирок кунанд. дар гӯшаҳои махсус дегҳо ҷӯш мезаданд, ки занону модарони деҳ бо ниятҳои нек таомҳои миллӣ омода мекарданд, ки ин ҳам яке аз суннатҳои наврӯзи бостонӣ мебошад. мо аз субҳи саҳар хестем дар ҳамин наврӯзӣ ина ширбиринҷ тайёр кардем, барои наврӯзӣ оиловаи барошак тайёр кардем, ширкаду кардем ва дигар тамо барои ҳамин меҳмонон мо тайёр кардем. бисёр ҳамин алафое ки дар кӯҳҳо мешава мо мерем аморо мечинем меорем, ҳамин таморо тайёр мекунем ки ҳамин паҳлавоно ва ҳамин меҳмонои ба қишлоқи мо меҳмон мешава истеъмол кунанд. бисёр ҳамин алафои кӯҳӣ мисол хубаки ҳамин паҳлавоно мехӯранд ва гӯштин тайёр мешаванд. чун маъмулан дар минтақаҳои тоҷикистон албатта наврӯзро бо ҳамон анъанот, урфу одат, таомҳои миллӣ ҷашн мегиранд, вале дар деҳоти хироб бароси ман як таомеро дидам, ки дар аксар шаҳру ноҳияҳо шояд ба мушоҳида нарасад. ин таомро ҳозир холаи Умеда ба мо шарҳ медиҳад, ки аз чӣ омода мешавад, чӣ гуна таом аст. дар ҳамин ҷашнҳои наврӯз дар ҳамин деҳаҳо бисёр деҳаҳо ҳар намуд хӯрокҳо тайёр мекунанд. албатта ки шумо дида истодаед имрӯз дар ҷашни наврӯзи мо ин хӯроки оилова мо инра ба рӯшак ба ор тайёр мекунем. мо инра аз кӯҳҳо мерем ҷамъоварӣ меорем мекунем, май дареза карда дар дег наъло мекунем, дар муддати 1 соат тайёр мешавад. ира мо барои паҳлавоно, гӯштингиро бисёр хӯроки серғизо, сертам, пурқувват, пурзур мекунад паҳлавоноро. албатта бо ин хӯроки оиловара ина мо пешкаши ҳамаи тамошобино мегардонем. ҳатман ира мехӯранд, мераванд гӯштинда, албатта ки ҷоизаҳои нағза ба даст меоранд. суманак ҳамчун рамзи сабзиш, фаровонӣ ва покӣ дар наврӯз ҷойгоҳи хос дорад ва фазоро бо бӯи гандуми сабз ва гармии меҳр пур мекунад. модарону гулдухтарон гирди деги суманак ҷамъ омада сурудхонӣ мекарданд. ай садамон ай суманак дар тафи ҷон ай суманак, май садамон ай суманак дар тафи ҷон ай суманак, омадани баҳористон муждарасон ай суманак, омадани баҳористон муждарасон ай суманак, садқаи номат суманак, банда ғуломат суманак,
صدقه نام سمنک بنده غلام سمنک الو الو چبمان در لبی بام سمنک الو الو چبمان در لبی بام سمنک гулдухтарон бо либосҳои миллӣ атласу адрас ва чакан ба ҷашнгоҳи имрӯза таровати хоса мебахшиданд. кӯдакон бошанд бо гармии чеҳраҳои худ фазои идонаро нурӯзиё мебахшиданд. наврӯзи диёр омад пайғоми баҳор омад дар мавсими кор омад наврӯз муборак бод наврӯз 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 муборак бод ҳам зеби чаман наврӯз ҳам зеби ватан наврӯз дар дашту даман наврӯз наврӯз муборак бод наврӯз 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 муборак бод базми гул дар чаман наврӯз аст даври гул гулафшон наврӯз аст то ба гардун сухан наврӯз аст тоҷикистон ватани наврӯз аст бӯи наврӯз расид аз ҳамада рӯи наврӯз расид аз ҳамада ҳамада пираҳани наврӯз аст тоҷикистон ватани наврӯз аст. бале воқеан наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимтарини тоҷикон ба ҳисоб рафта таърихи 6000сола дорад ва мо хурсанд ҳастем ки ин гуна ҷашнҳоро дар ҷумҳурии тоҷикистон ҷашн мегирем ва бо омадани фасли баҳор наврӯз ҷашн гирифта мешавад ва он вақте ки наврӯз ба тамоми сарзамини тоҷикон меояд тамоми сарзамин сарсабз шуда мардум либоси миллӣ ба бар мекунанд ва инчунин дастархон ороӣ менамоянд. имрӯз тамоми духтарҳои деҳаи мо либосҳои миллӣ ва чаканҳои идона ба бар намуда наврӯзро ҷашн мегиранд. имрӯз ҳама хушӣ ва хурсандӣ мекунанд. наврӯзи диёр омад пайғоми баҳор омад дар мавсими кор омад наврӯз муборак бод наврӯз муборак бод. бо оне ки ин танҳо наврӯз як деҳа аст вале сатҳи ташкиливу омодагии сокинон барои фароҳам овардани муҳити зебои идона бисёр олӣ буд. ба ростӣ ин ҷашни кӯҳанбунёд ки рамзи бедории табиат ва оғози сол аст барои сокинони деҳа ба як базми воқеӣ дӯстиву ҳамдилӣ табдил ёфтааст. занони ҳунарманд маҳорати баланди худро дар дӯзандагӣ чакандӯзӣ ресандагӣ ва омода намудани либосҳои миллӣ ба намоиш гузоштанд. чаканҳои зебо сӯзаниҳои нозук матоъҳои дастбоф ва ашёҳои ҳунарии дастӣ аз завқи баланд ва фарҳанги ғании мардуми деҳ шаҳодат медод. ин ҳунарҳо на танҳо мероси гузашта балки пайванди зиндагии наслҳо ба ҳисоб меравад. то ина ҳозира ҳамё кор метан ина мекунем хайне аз широт мебуфем я чӣ мебуфем ҳамира ҳами истифода мебарем то ҳолора ҳами касби бо аҷдод монад ай бо оқубат бояд монаи ҳами наслда гум нашавад ҳамё истифода бар ба и чакан медӯзанд даврӣ медӯзанд ба и ё ришташа корои ҳар кора мебаранд. дар ҷашни наврӯз мо ҳами ҳунарҳои мардумиро ба намоиш мегузорем ки ҳами аз гузаштагон аз бибиёни мо ба мо мерос мондааст. бо мо мехоҳем ки насли наврас ҳамиёра омӯзанду ҳами ҳунарҳои мардумӣ идома ёбанд. бештар дар минтақаи мо духтани чакандӯзӣ қуроғдӯзӣ тоқидӯзӣ рафидадӯзӣ мо ҳамаи ҳами ҳунарҳоро мисол мо ба шогирдонмон меомӯзем ки ҳами ҳунарҳо аз байн нараванд.
лавазимҳои имрӯза роҳбарияти ноҳия ташриф оварда аз дастархони идона ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ дидан намуданд ва ба заҳмати сокинон баҳои баланд доданд. ضمن سخنرانی رئیس ناحیه بلجوان همه اشتراکداران و اهل ده را به مناسبت جشن فرخنده نوروز صمیمانه تبریک گفتند. تاکید گردید که چنین چاره‌بینی‌ها برای حفظ سنت‌های ملی، تربیت نسل نورس در روحیه خودشناسی و تحکیم وحدت و همدیگرفهمی اهمیت بزرگ دارد. این چنین راهبریت ناحیه زحمت و بنیادکاری و تشبث و اقدام و تشبث‌های جوانمردان دهه خراب را نمونه بزرگ وطنداری ارزیابی نمودند و در فرجام یک برنامه رنگین فرهنگی پیشکش ساکنان و مهمانان گردانیده شد. استقبال نوروز در دهه خراب نشان می‌دهد که مردم تاجیک حتی در دهات دوردست به ارزش‌های ملی و فرهنگی اجدادی توجه خاص دارند. نقطه اساسی چورابینی امروزه محض میدان پهلوانی بود. مخلصان و دوستداران این رشته اجدادی از سرتاسر کشور به تماشای رقابت پهلوانان آمده بودند. با تشبث صاحبکاران و اشخاص سخاوتپیشه دهه خراب در گوشه زیبای طبیعت این دیار مسابقه کشاد جمهوری عاید به گشتین ملی راه اندازی گردید. در واقع شهرت و شهامت و جذابیت میدان گشتین ملی را در دهات خراب همگان به خوبی درک میکنند، زیرا اینجا باز میدان پهلوانی شکوهی دیگر دارد. سالهای پیشترین در مانند آن همیروزه در همین دههای ما گوشین ها میشید، بزکشی ها میشد، بانکشی ها میشد که خلق دههای خراب تماشا میکردن. امروز ما شکری دولت میکنیم، شکری اسلویدن میکنیم که آرامی و آسایش است، که پیشروی است. در دوره پیشتر با این خیل گوشین ها نمیشید، گوشین ها میشید و مثلا مایده میشید. امروز شکری اسلویدن که خیل آرامی است، مثل تینجی است که شویش کار است که خلقشین‌های کلان رو تماشا میکنیم. امروز پهلوان‌ها مهنت کنند، صاحب شایسته درجه شوند. پیش از آغاز رقابت‌های اساسی از جانب تشکیل کنندگان چورابین امروزه همچون عرض احترام به یک قطار پهلوانان موفق کشور که در مقیاس جهان ملت ما را معرفی کردند، در نزد هزارها مخلصان تحفه‌های خاطره‌ای سپاریده شد. در واقع این گونه قدرشناسی‌ها می‌توانند بر روحیه پهلوانان تأثیر بزرگ رسانند. همزمان توجه راهبریت ناحیه به یکی از پهلوانان شناخته دهه خراب که عین حال در بستر بیماری است روانه گردیده بود. ایشان نیز قدرشناسی شد. پیران کار و مویسفیدان ده از مهمیت چورابینی امروزه خیلی عالی استقبال کردند. آنانای پیشینم خیلی بود که مردک در دوره میبرومد تا آخری ایش میزد یا اوش. حاضر 5 دقیقه بسیار نسکه که همه در همیجا قوه خشم میسنجه. از همین میدان ها، همین نورسایی که در همیجا تمرین و گوشتنگیری کردن، ما هم خیلی باوری داریم که در عرصه جهانی برآمده خوب میکنن، پرچم تاجیکستان را بالا میبرند. یکی از خصوصیت‌های این میراث اجدادی در آن است که همه جوانان امکان وارد شدن به میدان را دارند.
махсусан дар ҷашни наврӯз ки иштирок озод аст ва дилхон нафаре ки зӯру бозӯи гӯштингирӣ дорад омада қуввазмоӣ мекунад, чун медонем паҳлавонӣ дар хуни наврасону ҷавонони тоҷик ҷӯш мезанад. ما نورسان خصوصا از اون هستم که در این میدان‌های گوشت‌گیری بیشتر می‌گیریم و من امروز با سه رقیب خود پیروز آمدم و من در آینده می‌خواهم که مثل امروز نورالی پرچم بردار ترسیم شوم. من طول 2 سال شد که در تالار ورزشی مشق می‌کنم. گوشتینگ با من خیلی پسند است. ما از ناحیه رشت به ناحیه بلجوان آمدیم به گوشتین امروزه که اول گوشتین است. من با دو رقیب خود غالب گشتم و کوشش و غیرت میکنم که باز زیادتر غالب شوم. همین گونه میدان ها به ما تجربه میدهد و ما به دیگر دولت ها سفربر میگردیم. барои ғолибони майдони имрӯза ва паҳлавонони муваффақ мукофотҳои зиёди моливу пулӣ таъсис дода шуда буд. ҳамзамон 3 автомашина ба сифати шоҳҷоиза беҳтаринҳои ин мусобиқотро интизор буд ки ин таваҷҷӯҳ аз қадршиносӣ нисбат ба паҳлавонон дарак медиҳад. ҳамин тавр ба оҳистагӣ майдони рақобат гармтар мешуду паҳлавонони шинохта рӯи гиле мебаромаданд. дар баробари паҳлавонони кишвар аз ӯзбекистону федератсияи русия низ варзишгарон ширкат намуданд ки ҷаззобияти мусобиқаи имрӯзаро дучанд карданд. خیلی که میبینیم پیش اینقدر شورابینو در این سطح میگذاشتن در این سطح نمیگذاشت. امروز از تمام گوشه و کنار جمهوری پهلوانان در اینجا شرکت ورزیده شدند. این همه با تشبث دستگیری‌های مردم خود همه دهه خراب میباشد که امروز نگاه میکنیم چقدر همه صدقاً پهلوانان گوشتین گرفته شدند. روز تا روز صف گوشتنگیران زیاد شده است، چون که مخلصان هم ما میبینیم چقدر بسیار است. هزاران مخلصان رو تشریف آوردند. дар мусобиқаи имрӯза соҳибони майдон ё ба қавли дигар паҳлавонони мизбон хеле ҳунару маҳорати воло нишон дода соҳиби тӯҳфаҳои арзишманд шуданд. дар вазни сабук муҳаммад тоири саидмумин аз деҳаи хироб бо 6 ҳарифи худ пирӯз гардида муддаӣ барои шоҳҷоиза ба ҳисоб мерафт. ҳамин тавр масъулин паҳлавони ноҳияи рӯдакиро бо ӯ сазовор донистанд ва ҳарду ба рақобат пардохтанд. баъд аз талошу нерӯсанҷиҳои тӯлонӣ билохира муҳаммад тоир масъулияти мизбониро бештар эҳсос карду бо як партофти олӣ ҳарифашро ба тахтапӯш рафтонид ва шоҳҷоизаи аввалро соҳиб гардид. من در اینجا 6 نفر رو غالب آمدم و 7 نفرش که برای شاهجایزه گرفتم غالب شدم. ما که میزبان بودیم، من در اکادمیای وزارت کارهای داخلی تحصیل میکنم. این چنین من به ورزش مشغول هستم و در آینده باز هم کوششم رو زیادتر میکنم. ғалабаҳои пайҳами абубакри акобир низ барои мухлисон писанд буд.
ва шоҳҷоизаи дуюм ба номи ӯ гузошта шуд, ки дар ин ном Али Паҳлавон аз Федератсияи Русия талаби рақобат кардан бо Абубакрро дошт ва дар ин миён Абубакри Акобир аз худ маҳорати боло нишон дода, ин ҳарифи хориҷияшро ноком карду соҳиби шоҳҷоиза гардид. ман мизбони ҳамин ноҳия ҳастам ва дар ҳамин ноҳияи Балҷон тавонистам ки автомошинаро ба даст орам ва миннатдоригии худро ба ҳамаи мухлисони ноҳияи Балҷон ва бародароне ки дар ин ҷо ҳузур доранд маро дастгирӣ карданд, аз ҳамаашон миннатдор ҳастам. кӯшиш мекунам ки боз ҳам ҳамин хел дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва дар ватани худам наврӯзиҳое ки ташкил мешавад, кӯшиш мекунам ки дар ин ҷо иштирок карда боз ҳам сазовори автомошинаҳо гардам. вобаста ба ному мартабаи паҳлавонон мутасаддиёни чорабинии имрӯза шоҳҷоизаҳоро ба нафарони арзанда мегузоштанд. Шодмон Ризоев, ки имрӯз ҳамчун паҳлавони мардумӣ дар майдонҳои гӯштин шинохта мешавад, тавонист бо маҳорати баланди худ ба қатори муддаиёни шоҳҷоиза ворид шавад. барои бо Шодмон гӯштин гирифтан баъд аз хулосагирии доварон нафари арзанда Музаммир Каримзода интихоб шуд, ки ӯ зодаи ноҳияи Балҷувон аст. ҳарду рӯи гилем баромаданд ва як рақобати ҳуҷумкорро нишон доданд. дар ин нерӯсанҷӣ Шодмон аз таҷрибаи васеъи худ истифода бурда Музаммирро шикаст дод ва шоҳҷоизаи сеюмро ба даст овард. ман тавонистам ки имрӯз хушбахтона севумин мошини худро, севумин шоҳҷоизаи худро аз ноҳияи Балҷувон ба даст орам. ман имрӯз саҳари субҳ ба ноҳияи Ёвон сафарбар шуда будам. дар он ҷо хушбахтона сазовори як шоҳҷоиза гаштам. баъдам ба ин ҷо омадам, худованд насибмон кард, ҳамирӯз соҳиби як шоҳҷоизаи дигар гаштам. миннатдории худамро ба кулли мухлисони гӯштини миллӣ ва гӯштини ҷудо мерасонам ки моро ҳамавақт дастгирӣ мекунанд, дӯст медоранд ва миннатдории худамро ба он бародарон, нафароне ки дар паҳлӯи зиндагии ман дар давраҳои қинӣ ман буданд, ба онҳо мерасонам. дар маҷмӯъ гӯштини деҳаи Хироб як майдони бузурги паҳлавониро мемонд, ки варзишгарон бо ҳузурашон ҳам таъби мухлисонро шод гардониданд ва ҳам худ соҳиби тӯҳфаҳои арзишманд шуданд. умед бар он мебандем ки ин мероси ниёгон ки сулолаи паҳлавонӣ унвонаш мекунанд, ҳазорсолаҳои дигар идома меёбаду бо ҳамин ҷазобияту анъаноти некаш бо шукӯҳу шаҳомати хоса дар сартосари кишвар баргузор мешавад.